ассалому алайкум подписчикони азиз, умедвор ҳастам ки хуб сиҳат ва саломат ҳастед. ай ҳама якояк шумо сарбаландӣ хонободии шуморо таманно дорам. бародарони азиз, тасмим гирифтем ди сар ғанаҷини нозоида сортакҳои хуб ва пешкаши шумо кунем, то ки шумо тамошо кунед, ҳаловат баред. касоне ки харидорӣ ки карданӣ бошанд занг бизананд, бипурсанд, муомила кунанд. касоне ки харидор нестанд, мухлиси моланд, тамошо кунанд. лайка, подписатсияро фаромӯш накунед бародарони азиз. ди сар ғанаҷин дар ҳолати хуб қарор доранд, молои беҳтарина бародарони азиз. номери рақами 1 стойкаи хуб дора бародарони азиз. масъала аҳлиш ҳама шароитош хуба хӯрдан, ҳамаш кафолат дода мешавад. масъала аҳли саломатиш бародарони азиз, тамошо кунед. қафои мол, синаи сафед, сорчам ҳамин шветакҳои беҳтарин мол. моло қарор доранд бародарони азиз дар шаҳри бохтар, собиқ ном Қурғонтепа бародарони азиз. рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. дар ин рақамҳо WhatsApp имо ҳаст. занг бизанед бародарони азиз, харидорӣ кунед. комментарияро хуб шаб нависед, фикру ақидаи худро дар зери комментария бинависед бародарони азиз. ин рақами 1. мегзанем ба рақами 2 бародарони азиз. мегзанем бародарони азиз ба моли рақами 2. ишам моли беҳтарине бародарони азиз. чочпари хуб дора, синаи хуб дора. аҳлиш аҳлай хӯрданаш 200%. ина масъалаи мола қафоша бибинед бародарони азиз. чочпари хубам дора, беҳад синаки хуб дора мол. моли почабуланд дарозӣ дар дарози ҳамин мол ба дараҷаи олиш дарозе бародарони азиз. ина бародарони азиз, тамошо кунем, мол беҳад молаки базебай, дарозӣ дар дарозаи почабуланд, чочпари хубам дора. ин рақами 2 бародарони азиз. дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, дар тоқагирам фурӯхта мешаванд. касоне ки якҷоя дар кор шавад, якҷоя муомила кунанд бародарони азиз. ина қафои мол, ина як чочпашам тамошо кунед бародарони азиз. беҳад синаки хушрӯ, чочои дароз дарози хушрӯ дора. ин касе мол кунад агар беҳтарин мол мешавад. ҳозир мо масъалаи аҳлишам нишон метиҳем бародарони азиз. ина тамошо кунед бародаро, чӣ хел молаки чочои дарози хуб дора. синаи халта, синаи зурам дора ба ҳамин гусалак ишқатӣ. хулоса ки бародарони азиз, гапа дароз намекунем. молакҳои як бор дига бибинед бародарони азиз. ина моли рақами 1. ина қафошам нишон метиҳем ҳозир. ина рақами 2. як бор дига бибинед бародарони азиз. лайка, подписатсияро фаромӯш накунед, поделиться кунед бародарони азиз. фикру ақидатон дар зери комментария бинависед. мегзанем ба нарх навои мол. ғанаҷини рақами 1 бародарони азиз, нархи моло 12300 сомонӣ муомила доранд. ҳар душам 12300 сомонӣ бародарони азиз, муомилаи хуб доранд. доставка ба тамоми шаҳр ноҳияи вилояти Хатлон, район ҳисоби канали Бохтар Сити. занг бизанед, харидорӣ кунед, фикри ақидатон дар комментария бинависед бародарони азиз. то наворҳои оянда худоҳофизӣ мекунем. худованд ёру мададгоратон бошад. ба ҳамаи шумо барори кор танисиҳатӣ орзумандем. то наворҳои оянда худоҳофиз.